ба ҷанозаи шавҳари ин зан ҳеҷ касе наёмад. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. аз шумо хоҳиш мекунам ин қиссаро то охир гӯш кунед ва имрӯз дар як матне хондам ва хостам баҳри шумо низ бирасонам. Барои чӣ ба ҷанозаи шавҳари ин зан ҳеҷ касе наёмада буд. мегӯянд як султоне буд, бениҳоят марди ботақво, худоҷӯй ва худопараст буд. дар дини худ мустаҳкам меистод ва худро ҳеҷ гоҳ султон ё ин ки шоҳ намеҳисобид ва ҳамеша либосҳои фақирона мепӯшид. аз аҳволи мардум бохабар мешуд. рӯзе бегоҳ борон буд. ин султон бо як нигаҳбони худ либоси фақирона пӯшиданд, дарвешона пӯшида ба кӯча баромаданд. албатта кӯча ки борон буд, сард буд. ҳама ба корҳои худ машғул буданд. онҳо шаҳру ҳамон деҳаҳоро тамошо мекард. ногаҳон як мардеро дид, дар замин хоб аст ва одамон низ ба ин тарафу ба он тараф роҳ мерафтанд. ҳеҷ касе ба ин мард нигоҳ намекарданд. ин шоҳ дар аҷиб афтод, гуфт чӣ марде бошад? чаро ба ҷасади ин мард ҳеҷ касе нигоҳ намекунад? сабаби нигоҳ накардани ин мардум дар чӣ бошад? ва худ назди ҳамон марде ки дар замин хоб буд рафт. бо дасташ расид ки мард намеҷунбид ва ӯро ба дигар тараф ба пушт хобонид. дид ки мард аллакай беҷон, яъне ки мурда хоб буд. ин султон дод зад, гуфт эй мардуми беинсоф, чаро шумо ин қадар беинсоф шудаед? чаро ин мард дар замин хоб аст, мурда хоб аст, шумо ба ин назар намекунед, нигоҳ намекунед? виҷдони шумо, номуси шумо куҷо рафт? балки мардум намедонистанд ин шоҳ аст, ин султон аст. гуфт эй дарвеш, ин ҳамон мардест ки ҳамеша арақ менӯшид, масҷид намерафт, ҳар шаб зино мекард, занҳо ва духтарҳои беваро ба хона меовард ва барои ҳамин мо ба ин нигоҳ намекунем. албатта ин мард на худоро медонаду на паёмбарашро, на қуръонро. ин султон гуфт бале, шояд чунин бошад, аммо ҳамаи мо бандаи худо ҳастем, бояд чунин нисбати якдигар рафтор накунем. ва худ бо ҳамроҳи ҳамон посбонаш ин мардро гирифта ба хонааш бурданд. албатта роҳи хонаро аз мардум ҷустуҷӯ карда бурданд. ва зани ин мард баромад ки шавҳараш мурда хоб аст, гирья кард, дод зад ва гуфт ба ин чӣ шуд? ва султон гуфт ҳамин хел воқеаҳо. ва султон аз занаш пурсид, гуфт шавҳари ту дар зиндагӣ арақ менӯшидааст, масҷид намерафтааст ва ҳар шаб занҳо ва беваҳоро оварда зино мекардааст. оё ин ҳақиқат дорад? зан гуфт не, инҳо ҳама дурӯғ ҳастанд. барои оне ки ба ҳамин сабаб аз шавҳарам тамоми мардуми деҳаву тамоми мардуме ки инро мешинохтанд рӯ гардонда буд. шавҳарам арақ наменӯшид, балки ӯ арақҳоро меоварду ба замин мерехт ва мегуфт имрӯз пеши роҳи чанд марди мусалмонро гирифтам ки ба арақнӯшӣ даст мезаданд. масҷид намерафт, фақат ба масҷиди ҳамин деҳа намерафт ва 5 вақт намозашро дар масҷиди деҳаи ҳамсоя рафта намозашро мегузаронд. ва бо ҳамин сабаб ҳеҷ кас намедонист ки шавҳари ман намозхон аст. ва он занҳоеро меовард, албатта зино намекард, балки то субҳ онҳоро амри маъруф насиҳат мекард, қуръон даст медод ва баъдан субҳ онҳоро аз хона пеш мекард. барои ҳамин ин мардум чунин фикр мекунанд. худоё маро бубахш ки аз ҳоли чунин бандаи ботақвоят бехабар шудам. ва ин султон худ бо чанд шайхҳо ҷаноза карданду ва баъдан бурда ба қабр гузоштанд.